Сергей Лавров, вазири умури хориҷӣ, гуфт ҳимояти Тоҷикистон аз мавқеи Русия дар моҷарои атрофи сӯиқасд ба ҷони як ҷосуси собиқи рус дар Бритониёро қадрдонӣ мекунад. Сергей Лавров дар ин бора рӯзи 9 апрел дар як нишасти хабарии муштарак бо Сироҷдин Аслов, вазири умури хориҷии Тоҷикистон дар шаҳри Москав сухан гуфт. Сергей Лавров, ки баъди имзои барномаи ҳамкории вазоратҳои умури хориҷии Тоҷикистону Русия бо Сироҷдин Аслов ба суолҳои хабарнигорон посух медод, гуфт: мо аз ҳамраҳии Тоҷикистон, ки баробар бо дигар аъзои созмони паймони амнияти дастаҷамӣ дар робита ба ҳодисаи солсбери нишон дод, қадрдонӣ мекунем. Мо рӯзи 4 апрел дар нишасти вижаи шӯрои иҷроияи созмони манъи истифодаи аслҳаи кимиёвӣ изҳороти муштараки аъзои паймонро нашр кардем, ки дар он қотиёна талаб шудааст ҳангоми таҳқиқи шаффофу бетарафонаву беғаразонаи қазия ба муқаррароти конвенсияи манъи истифодаи аслҳаи кимиёвӣ такя кунад. Ба қавли Сергей Лавров, Русия аз кишварҳои шарикаш барои ҳамоҳангсозии мавқеъ дар созмони милал, аз ҷумла дар масъалаи баррасии пешниҳодҳои шубҳабарангез ва зидди русӣ изҳори сипос мекунад. Сергей Скрипал, ҷосуси дугонаи Русияву Бритониё, ва духтараш Юлия Скрипалро рӯзи 4 март дар ҳоли беҳушӣ дар шаҳри Солсбери, Бритониё пайдо карданд. Баъдан мақомоти Бритониё гуфтанд, ки падару духтар аз маводи кимиёвии низомии нави навичок, ки Русия ихтироъ кардааст, заҳролуд шуданд ва эҳтимолан сӯиқасд кори дасти Москав аст. Мақомоти Русия ҳамаи ин иттиҳомотро рад мекунанд. Баъди ин моҷаро Бритониё 23 дипломати русро, ки ба гуфтаи Тереза Мей, нахуст вазири Бритониё, баъзеашон ба ҷосусӣ машғул буданд, аз кишвараш хориҷ кард. Даҳо кишвари дигар, аз ҷумла Амрико, ҳам беш аз 100 дипломату низомии русро аз хокашон берун карданд ва таниши байни Русия ва Ғарб боз ҳам авҷ гирифт.